додистонии кулли амрико аз боздошти як афсари пешини оҷонсии муҳоҷират дар шаҳри вудлини аёлати пенсилвания хабар дод. Амара дукули 44-сола дар тамаҷӯӣ бо мақсади порагирӣ аз муҳоҷирон муттаҳам мешавад ва ӯ як чунин ҳолати қонуншиканиро эътироф кардааст. додситон дар айбномааш гуфт дукули аз соли 2015 то замони ҳабсаш дар июни соли 2025 бо истифода аз мақомаш дар оҷонсии муҳоҷирати амрико аз шахсони алоҳида пора гирифта ба онҳо дар ҳал кардани мушкилоти муҳоҷираташон ваъдаҳо додааст. ба иттилои манбаъ дукули 4 апрели соли 2025 аз як марди $6000 пора талаб карда ба ӯ ваъда додааст ки исми ӯро аз рӯйхати шахсони гумонбар дар терроризм пок мекунад. дукули ваъда додааст ки баъди ин парвандааш тоза мешавад. қарор аст ҳукми додгоҳ 14 июл содир шавад ва ба дукули то 15 сол ҳабс таҳдид мекунад. дар ҳамин ҳол сомонаи маҳаллии пенлайф маълум кардааст ки марди ба дукули ришва пешниҳод карда як шаҳрванди тоҷикистон мебошад. ин сомона менависад дукули хабар надошт ки марди ба ном террорист як хабаррасони пинҳонии муфаттишон буд ва тамоми ҷараёни додани пораро сабт мекард.